Ассалому алайкум дӯстони азизи ман. Хушомадед ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман подписатсия кардистен, шумоам хушомадед дӯстони азизам. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани торти причударо пешкаш мекунам. Марҳамат тамошо кунед. Маҳсулоташ 2 пачка шедрое лето, 500 грамм орд, 1 пиёла об, 1 пачка разрыхлый зел. Барои кремаш бошад 2 қутии варёнка, 200 грамм зукушони молоко, 1 пиёлаи дига зукушони варёнкаи камтар сустак бошада. Барои болош бошад 4 мағз даркорад. Аввал орда кати шедрое лето якҷоя мекунем. Инам хе ранги умочак мешава. Ай болош бошад ҳамун 1 пиёла оба мегирем, меандозему, разрыхлителро мерезем, мешӯрем шаддахтаро ба сахти бадам нашӯре, на сахт шӯре, на сустаки бад. Бисёри хоҳаракҳо савол додиянд дар причудаҳои пухтагим ки апа вақте ки мо мешӯрем, вақти пухтанда ҷамъ мешава. Хоҳаро ай сабабе ки сустари бад мешӯрен. Камакак сахт ки шӯриден ҷамъ намешава. Ман намедонам шумо чӣ хел мешӯред, лекин ман бовар кунед дар ҳамаи влогом бинед ҳамин баъди пухтанам хушрӯи истодагӣ майда намешада, ҳамун размера ки листунда меиста мепазад. Дар ҳамаи влогом причудаҳои пухтагим сметана катияй, шир катияй, не ки ҳамин об кати пазен, ҳам расходаш камтарай, ҳам мақсад ба маззаи бад мебияд. Чӣ қадар резонак мебияд дахтаро. Инам хе мегирем дар лист тунук мекунем, вилка зада пухта гирифтан мегирем ҳар як қабатша. Апаҷону хоҳарҷонони ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали мана интихоб карден, суханҳои хуб менависед, падару модарамда бисёри ба дуоҳои нағз метиҳен. Ай ҳамаи шумо миннатдорум апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳаматонро дӯст медорам аз барои Аллоҳ. Ҳамаи шумо барои ман азизен. Ҳар як комментарии шуморо мехонам, бовар кунед хурсанд мешавам ки ин қадар обуначиҳои нав ба нав, ин қадар обуначиҳои беҳтарин дар канали ман подписатсия кардагиянд. Бисёри баъд менависем ки апа ягон секрет надорад пухтупазии шумо, чизе ки мепазем ба дараҷаи олӣ мебироя, нағз мебироя. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дар ҳамаи влогом гап мезанам ки байни ману шумода ягон секрет нестае. Вақте ки маҳсулоти шумо мехарен, мепазен, нағз бироя ки мада раҳмат гӯен, ҳамин манда як давлати калонае. Кадоме ки бе подписатсия тамошо мекунад, апаҷону хоҳарҷонои ман, подписатсия кунед. Дар видео боша лайкакҳои худтон намонед, суханҳои хуби хубтона чун ҳар вақта нависен апаҷону хоҳарҷонои ман. дӯстони азизи ман, иҷода бошад ширкати Фаберлика ба шумо тавсия додистам. И апаҷони мо кор мекунад, шуморо ба кор даъват мекунанд. Дар ширкати Фаберлик беҳтарин маҳсулотҳо ҳастанд. маҳсулоташон нағзе дахтаро. Кадоме ки регистратсия мешава ё ки бор заказ мекунад, ба ҳамин рақамҳои рӯи экран буда нависен. Ина дахтаро барои новичокҳо беҳтарин наборҳо мондагиянд. Набори приём посуда мондагиянд. Кадометон кор карданиен марҳамат. Инами апаҷон худшон ҳам маълима шуда кор мекунанд, ҳам дар ширкати Фаберлик кор мекунанд. Беҳтарин зинаҳои Фаберлика буромада оилӣ гирифтестиянд. Духтарако марҳамат кунед, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен. Боз беғарзи ин қадар падаркаҳо барои шумо отдельна падарка мондагиянд духтаро. Агар шумо камхунитон бошад, шумо сахт беқувват мешед. Манамин хела Ирон, мана железо монда ҳай духтаро. 0 скидка шуда меистад, ҳозир ҳамин каталог скидканда. И омега барои бардоштани иммунитет, барои касал нашуданатон. Сейчас вот сезон простуды нужно пить. Вот. Барои ҳамин саломатии нигоҳ доштан компания ҳозир сахт акцентша баъдови мондагӣ. И таких консультантов хочется поддержать и показать им маркетинг-план тоже, чтобы они начали зарабатывать. Чьи кадарики шумо лично продажа кунед, это хорошо, но когда вы научитесь тавсия додан, рекомендация кадан, компания регистрация шудан, сони компания дигарои регистрация кунтон, компания шумо бисти як рӯз ба як бор пулои нағз метиҳад духтаро. Агар хотон подробно бо индивидуалӣ мефаҳмонам битонада. Иҷода бошад торти креми причудара тайёр мекунем. Инам хе да коса варёнкаҳоро меандозем. Ай булош зукушони молоко, ай варёнкае ки тунука гирифтагӣ будум, ай ҳамон меандозему. Ва духтаро миксер кати лат назанем. Вақте ки ручной ами дастхати ки кремтона тайёр карден, ина бинен ҳаминҷа тайёр кардагиам ғафсака ки хушрӯ мебияд. Вақте миксер кати тайёр кунед, тунуктар мебияд. Ай ҳамон қабатҳо рехта рафтан мегирад. Ба ҳамин хотир дасткати тайёр кунед. Инаи беҳтарин мотиватсия барои шумо духтарако. Иҷа боша ма крема тайёр карда иста будам ки амҷа камтар охири рехтани варёнка дабинед свет мурдак.
ҳаҷои мода светмӯрӣ ҳаста, ба ҳамин хотир камтар ҳамҷа наворо мабинен ториктар омадай. Наворое ки вақти свет буданда ҳаста, вай рӯшани хушрӯай хай. Ёш боша кам дар шаб ки мекунам ториктар мебиёяд. Насиб иншоалло ба наздикӣ наворои рӯшноии хушрӯ фасон барои шумо пешкаш мекунам. Апаҷону хоҳарҷонои ман. Офарин ба ҳамин телефонҳо бовар кунед, ай наворкуниям монда намешаванд, ҳолиам саъат офариншон. Хай бо телефона вақте ки алиш кардем, бо хай наворои нав, чизи нав бо дигарайда, апаҷону хоҳарҷоно. Насиб иншоалло телефони нав ки гирифтум бо навораи рӯшан барои шумо пешкаш мекунам. Инам хе баъди крема тайёр кардан, якум қабати ҳамин тестаи пухтагимона крем мекунем. Дуюмшам ҳамин чанд қабате ки тайёр кардагием духтаро, ё 4 ё 5 мешада, ҳамин рецепт ки кардем. Ба ҳар як қабатша инам хе хушрӯ када крем мекунем. Кремша ғавсакак не хушрӯи ба мазза мебиёд, ҳам нағзакак мечаспад қабатода дигаришонда. Баъде ки ҳама қабатша крем када шиден, болош да боша чормағз гирен. Чормағза майда када реза мекунену да болош боша чормағза мепӯшен. Апаҷону хоҳарҷоно, ман хушҳол ҳастам ки бисёри духтарако влогҳои маро тамошо мекардиянд, даҷа рецептҳои маро гирифта дар дафтаракҳошон навистиянд, номерома гирифтияну дар ватсапам сурат рӯй мекунанд. Ҳамин рӯзо бовар кунед 5 та 10 та сурат мепартоянд ки ина ба рецепти шумо пухтупаз кардем, ина ҳамаи рецептҳотонро нависта гирифтагем. Қандотон назанед духтарако, бовар кунед, ман хушҳол мешавам ки занҳои тоҷики мо ҳама метавонанд ҳунара, не ки ҳастиянд духтаракҳои ёше ки нав ягон чиза ёд мегиранд. Ба ҳамин мақсад ҳунарои мо ниёз доранд. Ман хушҳолам ки духтарако тамошо мекардиянд, рецептҳои маро мегирифтиянд, мепухтиянд, бо ҳамин қадоҳои нағз метиянд ки машааллоҳ, бовар кунед, ман хушҳол мешавам ки духтарако хеле чизеро ёд гирифтиянд. Ҳаматонро дӯст медорам, подписчикои беҳтарини ман, апаҷону хоҳарҷонои ман, модарҷонои муҳтараме ки ин қадар дуоҳо метиҳед. Ҳазор раҳмат. Инаҷа чихеле ки мебинед, торта ҳама ҷо акуша крем када шудум. Чормағз майда дорам, чормағза майда мекунам, дар болоҳош мепошум. Баъд духтарако ба хости хитонай. Яхе мақсад одам дашт сер чормағз маъқулай, яхел шуда кам чормағз маъқулай. Баъд бисёри духтарако омада нависта буданд ки апа дар қабатшам чормағз кунем мешавад? Хай ба хости хитонай, маъқул бошадтон чормағз резен, не ки чихеле ки ҳамин крем вақте ки мекунӣ ба якдигариш қабатҳои мечаспонем ку қабатиша чормағз нест, фақат кремай хушрӯ мечаспад. Вақте ки чормағз кунед, ихе хушрӯи бад намечаспад. Вақте ҳамин буриданда ба як пара пара меравада, ба ҳам хотир мада боша қабатҳошда чормағз накунед, апаҷону хоҳарҷонои ман. Инам хе баъди чормағз кардан, баъд духтаро сразу набуренша. Хай меша агар саросима бошед, буренам меша, не ки агар монен 5-6 соат монен хушрӯ дам гира питат кунам, анам вақт бурен духтаро чӣ қадар нағзайда ҳамин причудаи баъди пухтанаш як рӯз пас бурӣ, чӣ қадар резонаки хушрӯ мебиёяд. Иҷа хай причудаи ман заказки будак, ман пухтумшаю тайёр кардум, ягон 1 соат пас буридум шуда, подноста гирифтум, рӯй кардум ба. Ина иҷа боша причудаи ман кадагӣ тайёр шуд. Иҷа боша навора ба анҷом мерасонам. Хайр, апаҷону хоҳарҷонои ман, то навори оянда. Худо нигаҳбони мову шумо.